бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор наздик ба 700 иншооти таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда, то имрӯз якчанд хонаҳои баландошиёна, марказҳои савдо, майдончаҳои варзишӣ, дуконҳои хизматии маишӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, ки ҳамаи он фаъолияти хуб доранд. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар маркази шаҳр муташаккилона ҷараён дорад. Бояд гуфт, ки дар ин ҷо бунёди хонаҳои баландошиёна, роҳҳои даврашакл, майдончаи варзишӣ, маркази дилхушии кӯдакон аз ҷониби соҳибкорон пешбинӣ гардидааст. мо сохтмончиҳои шаҳри Ҳисор тасмим гирифтем, ки барои ободии шаҳри Ҳисор хонаҳои баландошиёна сохта диҳем. айни ҳол дар сохтмони мо ки ду блок рафта истодааст, блоки А ва блоки Б, блоки ҳатто нуҳум ошиёна кор идома рафта истодааст ва блоки Б дар ошиёнаи сеюм кор рафта истодааст. дар сохтмоне ки айни ҳол кор рафта истодааст, аз 50 нафар то 60 нафар коргарони маҳаллӣ кор карда истодаанд. мо кӯшиш мекунем, ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин иншоотҳоро сохта ба истифода диҳем. дар доираи ташаббусҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорон, тоҷирон ва шахсони саховатпеша саҳми арзанда гузошта, ҳамарӯза ташаббусҳои нав ба нав ба қайд гирифта мешавад. сохта ба истифода додани марказҳои савдо, чойхона, номойхона, майдончаҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии роҳу роҳрав иқдомҳои хуби соҳибкорони маҳаллӣ мебошад. имрӯзҳо дар шаҳри Ҳисор корҳои бунёдкории созандагӣ муташаккилона ҷараён дошта, чӣ хел ки мебинед дар маркази шаҳри Ҳисор иншоотҳои фарсуда пурра аз навсозӣ гардида. дар заминаи онҳо сохтмони биноҳои бисёр баландошона бо ҷойгиронии марказҳои хизматрасонӣ, таваққуфгоҳи автомобилӣ ва ободонии атрофи он ба нақша гирифта шудааст. имрӯзҳо на танҳо дар шаҳраки Ҳисор, балки дар тамоми ҷамъияту деҳотҳои шаҳри Ҳисор корҳои сохтмонӣ идома дошта, мо мардуми шаҳри Ҳисор кӯшиш менамоем, ки ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор пешвоз гирем. имрӯзҳо дар ҳамаи ҷамъияту деҳот ва шаҳри Ҳисор корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашнҳои миллии кишвар бомаром идома дорад. сокинони ин гӯшаи кишвар дар азми онанд, ки ҳамаи ҷашнҳои миллии мамлакатро бо дастовардҳои хуб истиқбол гиранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоъоти Навид.